Салом алейкум бардаро. Ине дари навбати мо гарда моар 8 мм ном дора. Ба тамоми пагода мутобиқат мекуна. Ду петли дора. Петлиёша де сварка надора аз тарафи берун. 180 градус кушода мешава. Главни цилиндри замокиш риҷерай. Баъд дастҳошу чизош бисёр вақт хиром мебия, баъзан вақт ручкаи сиёҳ қатӣ мебия. Мақсад иваз карда мешава ҳар дафъ. Қисми даруниш ин светош чёрная пантера аз тарафи дурунай. Шумо мебинед ки ҳама дизайни базеп амиай 2024-2025 квадратни чиз дора. Аз тарафи дурунам ҳамихе зашолка дора, хилфи болои риҷер дора, сердечка дора. Инҷа даста мешавад. Даста баъзан вақт хиром мебиёд, баъзан вақт сиёҳи матви. Вобаста ба дизайнери ҳамон одамояй. 8 мм ва қабати болоиш чизаш парашковияй. Дар ҳама хунукидам, гармидам мақсад тобоварай. Яке аз хит продажа дарои мо ҳамияй. нархиш 2400 сомон. Дуюм дар иам дар гарда 8 мм ном дора. Иам парашкови сирхчая автомобилния краскаш. Дута петли дора, 180 градус кушода мешава. Глазок, даста, ҷои қилф ҳама чизош сердечкаш хромай светош. Ина тарзи кушодашавиш. Главни цилиндрни замокиш риҷер. 10 та калид дора, 5 та боло, 5 та поён. Сердечкаи мобайн дора. Ина қисми дарунишам хромай. МДФ резервони белли ясен чӣ дора? Материали МДФ аз тарафи дуран. Ду қабат резин дора. Размерошон дари беруна се намуд размер меша. Бисёр одамо мепурсанд, даҳми бора мегем, бо саволшона метиҳам. бине дар худаш дари кушода мешдагиш 86, яъне 80 ба 2ай. хоб и дар проёми 90 ба 2 даҳда медурояд. барои чӣ 90 ба 2 даҳда медурояд? Барое ки ин худаш дари кушодашавиша беғарзи корпусша. Корпусаш аз тарафи дурун ҳисоб карда мешавад ё обналичкаянд. Яъне ки мо корпуса аз тарафи дурун ҳисоб мекунем. Я бора ҳамин тараф биёр нишонти камера. бине бародаро, дида қисми даруниша материалша дида материале ки вообще қад намешава. барое ки дари Россия бисёр одам ин чиза сарфа намерава. ин 3 соли Россия дар тарз чиз сваркаоша бинед чӣ хеле паёша мақсад бақуввати оҳана бинед, бақуввати материалаш чӣ хеле. ина ғавсиш ин қадарай. мақсад аз ин инҷа ҳисоб мекунанд. аз инҷа то ба у пара проёма ҳисоб мекунанд. 86 ба 2.5 размери дарояй. бине чанд размер мешаванд ҳамин даро. 86 ба 2.5, 96 ба 2.5. яъне ки ин даро 2 размер мешавад. дар ки ду қабата кишид аз дигар моделҳо ҳаста ва ё размерошон 1.20 ба 2.5 мешаванд. ё ки 1.30 ба 2.20 мешаванд мақсад. яъне ки размерои ваёам определёнянд. ҳар гуна размере ки одамо дар кор боша хеле дар вуҷуд надорад, фақат дари тоҷикӣ мешавад. ин даро дари тайёр кардагӣ мақсад аз Русия мебиёянд. дарои российскиянд. биё сеюм дара мегем. сеюм дар айнан ҳамун дари якуме ки нишон додем. беруниш парашковияй. главни цилиндрни замокиш иам риҷерай. дута қилф дора. 180 градус кушода мешавад. қисми даруниш бели ясен МДФ. зашолкаош хром. ина зашолка, ина сердечкаош. 10 та калид боло, 10 та калид поён. яъне ки ду қилф, як зашолка, даста. Защитни ба бисёрш ина бинед дополнительный защита ай қафо дорам мақсад. бисёрш ина якта ай болояй, ина нишонти инҷа. ина дополнительный защита, якта дига аз тарафи поён. ина дополнительная защита. ҳангоми мақсад ягон безопаснигии хона касе мақсад дар ягон кӯкуна дар чапа намешава. вай худаш хича меқапа. безопасностиш зури бадай. инай дар бародар дари ёшкар ном дора. иҷаш круглияй. иам калитош 10 та боло, 5 та боло, 5 та поён. иҷаш мақсад ручкаш хром, глазок хром, 2 та петли дора. парашкови краска. размерош 86 ба 2.5, 96 ба 2.5.
دو تا پتلی داره 180 گرادوس کشوده میشود. قسمی درونش MDF کوادرات دیده چه بازی با ریسونکاش MDF کوادرات سردچکا چیزش گلازوکش خروم از طرف دیدن قسم های زموک درونش خروم главный цилиндрный замокش карата اینا یک زاشولکا داره دسته قلفی پایانی قلفی بالایی 10 تا کلی داره 5 تا بالا 5 تا پایان دو قبات رزین داره در размер این برای آدمای حولی پاولی دا میگیرن بهترین داره این ای درش سارسکا زرکالا نی سانتیمترش مقصد با ریختره ایش نظر بوایویا противоударный мақсад стекло дора намешкана главный цилиндрный замок риджерай 5 та калид боло 5 та калид поён зашолка даста қисми даруниш хром светаш ду қабат резин дора аз тарафи дурунам датанаи дарам маҳкам шавиш ранги дари мерседес маҳкам мешава аи ду намудай беруниш масалан никел дора аст беникел аст беникелай автомобилни краска ду та петли дора 180 градус дар кушода мешава размерашон 86 ба 25 бо 96 ба 25 ду размер дорам яке аз беҳтарин дарҳое ки дарунаш оина дорад оинадор мақсад ҳама вақт соҳибхонада эконом меша ба хотири оина намехара ба хотири и противоударния безопасния аз шикастану рех ин дар рисункаи нав буромадага ин қисми даруниш диде дига хела ин мақсад ай фирмаи российский нестай мақсад пешаки гӯям ки клиенто чӣ нашаванда мақсад ин дига фирмая ё мақсад нишон додагиҳои мо дига фирма рисункаш хати дарозай сирх дизайнерскадага ина се та петли дора 180 градус кушода мешавад қисми дарунишам дидем ия қилф калитош аз тарафи берун матви сиёҳ мебиёд ё бисуруш MDF даруниш саб сафедай и дар 2900 сомон размерошон 86 ба 25 96 ба 25 ин аям ҳамин фирмая ҳозир ма 4 та дар 3 та дар нишон метавонед дар шумо мақсад и дига фирмоян мақсада бо инаиш инаи дар никел дора қариб 6 та никел дора никелошам ба зебай хром се петли дора ина қисми дарунаш мақсад ина қисми дарунаш ина қилфош иам ҳам чанд та дора хром MDF дарунаш сафед дарое ки ҳозир одамо мезананд пад дизайнери одамо мо дар ҷудо мекунем метиҳем мақсад вибрат мекунем чтобы дар дизайнери ҳавои тоғри гира дизайни хонашон қадди ини дарам 2900 сомон инаи сеюм дар инаи шадиди дизайнер шхела се та боло се та поён никел дора рисункаш се та петли дора қилфуш калитош ҳамаш хром ина қисми дарнаш иам калитош ҳамихе 5 та боло калит дора 5 та поён калит дора сердечка дора ина оинаш иам противоударния оинаш иам дари мақсад 2900 сомон иам 2900 сомон бародар дальше мерем ина дар нова серебро бародаро берунаш автомобилни краска ду та петли дора 180 градус кушода мешава қилфои берунаш хром глазок хром қисми дарунаш ина бетон главный цилиндрный замокаш риджер на қисми дарунаш се ранг дора бетон дора сафед дора венга се светаи ҳам барои хонаҳои ҳавлӣ ҳам барои балоношиёно нархаш 2400 сомон дар дари гарда венга ном дора яке аз хадавои моделҳои моя мақсад диде 4 та рисунка дора рисункаи кашидагиш краткас порошкови автомобилни сирхчая барои сирхча барои ҳами офтобу мақсад барф борон мутобиқат мекунанд ин чизо и қилф калитош аз тарафи берун хром глазок хром главный цилиндрный замокш карата на қисми дуруниш венга ду қабат резин дора дополнительный защитный дора бале дополнительный защитный дора ина хром қилфои даруниш ғавсишам 7 сантиметр металлшам биё металлшам дар бораи металлшам бидем металлшам бинед чӣ хеле бақуввата чиста автомобилни краска я даре ки дари российский не ғавсиш инем қадара бисёр одамо меянд ки мо як бор ай пеш бидем и ай пеш дида надора чизе аст реалне мо дар борааш гап задистем ин ай дар дари табак ном дора иш порошковия
دو تا پتلی داره 180 گرادوس کشوده میشه. قلف بیرونش خرم، اینش خرم. اینا главный цилиндрный замокش карат, اینا قسمی درونیش بلیه سنه سفید. ای هم سه سوی داره. هر سه سویتاش کبوتچه داره، بعد سیاه داره. سه سوی داره. ای هم همه رنگاشون هستن. طرز محکم شوی شد دیگه چه چوت که محکم میشه. ده قبض رزین رزمیرشون 86 با 25 96 با 25. نرخ هر دی همین داره 2900 سومونیه. 2900 سومون. این در نیکل دارن یا نیکل دار میگن. در نیکل دار که همه خداوای بسیار آدم معقوله. یا 4 5 تا نیکل از طرف بیرون دارن. گلازوکشون خرومه، قلف کلیتاشون خرومه، پتلیاشون سیاهی ماتویان. دو نمود پتلی داره یا پراشکوی خودشان. اینا طرز کشوده شویش. اینی برادر چورنیک پاریس اینه. چورنیک پاریس ای همه مدل خداوای مقصد برای خانو. این هم نرخش همه خیل 2900 سومون. این طرز محکم شویش. این هم همین نموده. این هم همین نیکل داره که نشان دادم автомобиль نشایی. هر سه همه یک چیز یک متریال فقط قسم‌های درونش دیگر میشوند. ایش автомобиль نیای کراسکاش گلازوکش ایبارای قلف کلیتاش خرم دو پتلی داره 180 گرادوس کشوده میشوه. داروی 10 کلید. این آینه از طرف درونش آینه قسمی درونش ونگا و سفید نمو داره. پراتیوا اودار آینه داره. 10 تا کلید. گلان سیلیندر زموکش کاراتای. اینا 5 تا پایان کلید داره. 5 تا بالا دو قبض رزین داره. اینا طرزی پوشیدنش در این مرسدس بر محکم میشه. 86 با 25 96 با 25. انا ای درش ای هم همه автомобиль نیای 4 5 تا نیکل ای بیرونش داره. گلازوکش خرم، دسته و قلف خرم، دو پتلی داره. اینا قسمی درونش главный цилиндр замокш карат. این MDF بلی ولیور میگن یرا. ایش ولیوره. از دیزاینر دیگه خونه بسیار شام خیلی بین حجرویشون هم میزنن. دو قبض رزین داره. مقصد طرز پوشیدنش هم بینه چقدر چوت که محکم میشه. به آواز 86 با 25 96 با 25 در رزمیر داره. از ما داروی آهنی که به MDF انتروشون برای هم حولی هم برای بلند اوشیونو مقصد دربارش معلومات دادیم. اکوزی داروی MDF دربارش معلومات میدیم. این در مولدی MDF داره. فریزونی MDF داتوری آهن چسبیدگی های. اینا کلیتاش 5 تا بلو 5 تا بویان کلید داره. قلفاش خطی گلازوکش دیزاینر ناو. اینجا خطی سیاهی ماتوی، سه پتلی سیاهی ماتوی 180 گرادوس کشوده میشه. قسمی درونش اینه. главный цилиндр замокش булатای. بوی уже در همون قدر MDF سریوزی شد چیزاش هم سریوزی میشه. قلفاش هم نه دیزاین قسمی درونش MDF از طرف درون هم همه چیزای замокش ماتوی چورنه. گلازوکش هم ماتوی چورنه. дополнительный защита قفاش داره. یا MDF بسیار سه قبض رزین داره برای هم وزبی بودن هم شمالیزاتش هم ماشینی بد شده. بعد محکم شوی شده نه در این مرسدس محکم شده به آواز. این ای درم در زورای ای مقصد کم مونده دیگه سویتاش پادزکاس مقصد قبول میکنیم. مقصد بسیار آدما برای دام میگن برای ابیکت ها میگن مقصد ما وقت زکاس قبول میکنیم. میدونه که مقصد هم ارزان ترین مغازین مود تاجیکستان. اینه از قسمی درونش قسمی بیرونش همین دیزاین چند نمودش هست. سه نمود پتلی. نه طرزی هوی کردنش از طرف چپ از طرف راست هم نمودش هست. главный цилиндр замокш кале. قسمی درونش اینا سیاهی ماتوی یعنی که MDF сплошной قلف کلیتاش ماتوی سیاه. سه قبض رزین. رزمیروی ایو هم 86 با 25 96 با 25. این در 4.5 این در 7.5. این در دیزاین بیرونش کابوچا MDF фрезований در طور آهن چسبیدگی های завода заводской قلف کلیتاش ماتوی سیاه. سه تا پتلی داره. رزمشون 86 با 25 96 با 25. برای هم آدمایی که مقصد برای خودشون میگن برای
дом помо мегиранд. Бинед чӣ дизайнери базеба. Ина қисми главни силиндри замокаш кале, ду қабат резини айҷа дора, қабати дига дар қафош дора. Се қабат резин, ғавсиш қариб 12-13 сантиметр. Дидед чанд қадар? Вазбиниш вазбина. Як қисм ойнаи противоударни аз тарафи дирон дора. Ипараш дизайнест ки хат-хат шудаги. Ина дар 5600 сом. Дари Россия, чисто заводской, истеҳсоли Русия. Ина дар дизайни нав. Ё моделои 2025. Рисункашон дидед чӣ хеле шидагай. Необычный рисунка мобайна шишаи 3-4 сантиметраи сиёҳ сара деревяни, обналичкош чорни, дарунаш фрезованный МДФ қати кардаган. Қилфҳои берниш матви сиёҳ, глазокш айбар матви сиёҳ. Ина тарзи кушодашавиш. Главный силиндрни замокаш кале, ду қабат резини айҷа дора, қабат аз қафо дора, 10 та калид, зашолка, қисмо аз тарафи дирунаш диде МДФ матви сиёҳ қати противоударни прочностиш беҳад бахват дара. Дари мошинаи, дари истеҳсоли Русияи. Яке аз беҳтарини дароянд. Модели нав, размерошон 86/25, 96/25. Ина ям модели навшай. Ям бо диде ин нав бо модели охирон ҳам гӯя мешава. Ва хатои МДФ сиёҳ қати отдельно атори МДФ фрезовани бо отдельно часпондаги ҳамин чиза. Чорни чоркунҷа матви сиёҳ, 10 та калид дора, 5 та було, 5 та поён. Ина қисми дарунаш главни силиндрни замокаш кале, ду қабат резини азҷа, қабати дига дар танаи корпус. Аз тарафи дирун шонаи сафед МДФ сар додагай, фрезовани шонаи сафед, глазок даста қилф ҳама чизош матви сиёҳ. ғавсишам 13-14 сантиметр қариб. ҳар ди даро 5600 сомон мешаванд. Дар истеҳсоли Русия, яке аз беҳтарин фирмои российскиянд. ини даро бародаро даро барои коттедж бисёр одамо ҳамин чиза мекунанд, намеёванд дар ҳар ҷо. барои ки дар Россия коттедж бисёр фирмо намебиёранд аз ҳисоби қимат буданаш. ина дароя бине қариб ки ҳами нархи тоҷикӣ ҳисоб мешавад, аз рӯе ки меҳнаташ бисёри бада, қариб як ваҷа паҳмӣ дора. Размерошон 1.20/210, 1.20/220, бо баъзанаш 1.30/220. ҳар душам як размера, рисункаҳошон дигара, ҳар душ истеҳсоли Русия, ҳар душ бақувват дар барои коттеҷани ё. мақсад нархҳошонам кадоми дар кора ба чӣ хотир нархҳои ё арзону қимат мешавад. мо гуфтем ку инстаграма мемонем, инстаграм мақсад акси сар метиҳем ки нархҳо арзон меша, қимат мешаванд. кадоми мақсад дар хара чиза ҳама вақт моро таъқиб дар инстаграм кунад мақсада. ба хотири мо дар ютуб ҳар дафъа наметавонем нархҳоро алиш карда. ба ҳамин хотир инстаграма мо дар охири видео менавем дар бораи ҳама чизаш, бале, дар бораи ҳамаи даро маълумот ва нархҳошон қати ҳастанд. мақсад пешкаши шумо мекунем. ин барои коттеҷ. кадом одамое ки ҳамин чиза кофта истадан, бисёр одамо намедонанд ки ҳамин чиз ҳаст дар мо. барои коттеҷа российский бисёр дар прочность дар коттеҷа мақсад пули қимат қати мекунад, мехоҳад ки дари мақсад зури биқаги бизанад, лекин намеёвад. ин дар барои ҳамон одамоа чиста дари российский. ин дари табак ном дора. размерош 86/25, 96/25. қилф калитош хром мебиёяд. баъзан вақт дасташ матви сиёҳ мебиёяд. баъзан одамо мехоҳанд намечаспонанд. иниш глазокшам ҳамин хела хрома. қисми даруниш 7.5 сантиметр. главный силиндрни замокаш карат. аз тарафи дирун диде рисункаш чӣ хела зеба. любой қолин, парда, абой, любой хонада мезебаӣ. ё мақсад торикай, ба ҳамон хат хели светиш хача нишон надода иста. агар не светиш слишком базеби бадай. ду қабат резин дора. прочно маҳкамшавишам мақсад дари мошини айда 86/25, 96/25, 2900 сомон. ин ай дар ин ай дари модели наваям оҳанияи торуш се қабат петли дора. петлиёша дида бени сварка надора. аз тарафи аз қисми дарунияй белини главни силиндри замокаш хром, глазокаш хром, 180 градус кушода мешавад. ина ғавсиш қариби неми қадарай. ду намуд қилф дора. ина қисми даруниш
зарча як свети базе бихшрой қисми даруниш иам 2900 сомона се қабат резин дора ини дар сереброи 9 сантиметра ном дора зеркала противоударное стекло бо ин моделои наво дида хеле рисункаи главный цилиндр замокш бо дигаха сери матвиян ё моделои наван ёам се қабат резин доранд шумализатсияшон мошниай да ҳама пагода тобоварам барои гармӣ хинаки краскашон автомобилни тарзи пӯшиданаш дари мерседес боре маҳкам мешавад 86 ба 25 96 ба 25 сета петли дора 180 градус кушода мешавад нархи ин дар 3500 сомон ин дар дари парашкови сирхшай иам сета петли дора размерашон 86 ба 25 96 ба 25 қисми берунашон хромай глазокшон ин тарзи кушодашавиш 10 та калид дора цилиндри замокаш карат қилфои аз тарафи дирунам хром не венга свети аз тарафи дирунаш молочный сиёҳ венга светиш иам се қабат резин дора размерашон 86 ба 25 96 ба 25 3500 сомон ин дари троярон дора шудашавиш ғавсиш қариб 12-13 сантиметр се қабат резин противоударное стекло противоударный дополнительный защита дора кафош аз қисми дарунаш ойнадоршам ҳаста бе ойнашам ҳаста и дари бежвиша қисми дарунаш бежва ғавсиш қариб 12-13 сантиметр қисми дарунаш светиш кале қилфиш размерашон 86 ба 25 96 ба 25 иам 3500 сомон ин дар бародар ай ҳама дари мдф халавои амин дарай 86 ба 25 96 ба 25 чизи тараф оҳанои қилфи болои тарафи аз тарафи беруни мдф фрезовния сета петли дора матви сиёҳ петлиош глазокш петли вай матви сиёҳ 10 та калид дора поину боло ин қисми даруниш главный цилиндри замокш кале аз тарафи дирунаш мдф фрезовни сафеда ойнадоршам ҳаста противоударный ойна дора ё слишком дизайнерски базебан ғавси 13-14 сантиметр қариб ина маҳкамшавиш қисми баринаш кабуча шишаи 3-4 сантиметри сиёҳ паласа рафтага и дарошам айнан ҳамин хеланд ойна дорам баъзеш бе ойна вақте ки дар бораи дарои мдф гап задам қариб ҳама намудаш сохтш яхела мешавад фақат мдфшон дигар мешавад безопасность ва дополнительный безопасностшон мақсад сохти дарунаи оҳаншон яхелаи ҳамаш қариб мдф доро фақат қисми мдф дарунаву берунашон дигар мешавад тамом дизайнаш дигар мешавад яъне ручкои стимул петлиёи стимул қулф ручкои петлиёи стимула оригиналан мақсад ду намуд петли ҳаста ҳоз дар ҷа мақсад мондагӣ нестем чиша петлиёи майда и петлиёи калонаш қариб ина зиёда аз 10-20 модел ручкая ина ё бародар мдф ромбик дида ромбик чиқа базеба шишаи 3-4 сантиметраи сиёҳ паласа рафтага иҷаш матви сиёҳ қисми глазоку ручка почаш ҳамаш чорни матви размерашон 86 ба 25 96 ба 25 ина қисми дарунаш главный цилиндри замокш кале аз тарафи даруни ойна противоударный се қабат резин дора 5600 сомон 5600 российский бисёр одам ҳамиша сарфа намера вақте ки дида ки нарх серьёз шуд значит российский ана ай дараш мо худмон замбурак мегӯем ия мақсад 3D MDF ном дора ина иам ҳамихи глам ва қилфу калитош сиёҳи матви глазок сиёҳи матви сета петли матви сиёҳ дора 180 градус кушода мешавад ғавсиш 12-13 сантиметр се қабат резин дора главный цилиндри замокш кале ина қисми дарунаш ним ойна рафтага паласа ва дизайнерски паласа кардагааша нархи иам 5600 сомон ина и дар MDF люксор иам барои дизайнерҳо мода дашидага бисёр ҷоҳода мебинем мақсад
полосаи шонаи каштагӣ, шонаи поён, як тарафи деревяни, даставу қулфу замок ҳама чизаш аз тарафи берун матви сиёҳ, сета петли дора, 180 градус кушода мешавад. главни силиндри замокаш кале, 3 қабат резин дора, қисми дарунаш ойнадор дора, чӣ хеле нишон додем противоудане бе ойна дора. ям 5600 сом. Доставка установка дар Нишаҳр Бесум.